56 гив 7645 нафар иштирок дорад. Бачаҳо чӣ гуфтанӣ? Сигун худаш бизана наметавонад. Ман мардак бори се та сай қади подписаться кардам. Мешукунам хе ман лоима кардам, я бо. Ҳам духтаро ба фери мешута бошам. Америка ба шумо имконият медиҳад, ки шумо дар оҷа зиндагӣ кунед, таҳсил кунед ва кор кунед. Рӯзона даромадтон метавонад 150 то 200 доллар шавад. Барои ин кора кардан ва ба Америка рафтан шумо бояд дар лотареяи грин-карта иштирок кунед. Лотареяи грин-карта ҳамасола ай 5 октябр то 8 ноябр давом мекунад. Кадоме ки дар лотареяи грин-карта иштирок мекунад ва ё имконият доранд, ки ҳамун 50 000 нафара да дохил шаванд, зиндагишона 360 градус иваз кунанд. Бароям бародаро, мо грин-карта пур мекунем. Грин-карта кунӣ бепулай, лек барои хизматрасоние, ки мо ба шумо пешниҳод мекунем, и тавассути онлайн. Шумо ай хонатон намеброен ва хонагиётон дар дигар давлатам бошанд, худтон дар дигар давлат, ягон проблема нест. Мо ҳамаша ҳал мекунем. Танҳо инами номерои WhatsApp да бинависен, кортонро ҳал мекунем. Кадоме мехоҳад, ки корш бепул ҳал шава, ютуба тамошо кунен, грин-карта пуркунира худтон ёд бигиред. Имрӯз дар ҷамъасти гиви Ғолиб шоу қарор дорем. Ҳамроҳи мо Сиёвуше ки Сигун аз шаҳри Леваканд инҷо ҳузур доранд. Чӣ гуфтанен дар бораи ҳамин гив? Чӣ хел гузашт? Шумо сарпараст буден, набуден? Шумо сарпараст буден, набуден? Ман мардак бори се та сай қади подписаться кардам. Ту барои омада инҷо шита? Яке ози бизани чӣ? Яке бизанам мекунем. Метиш? Яке бизанам. Не, ман реали кадагиам, телефони зам. Не, чӣ наметиши, метиша. У дафъа баро. Сигун худаш бизана наметавонад. Не, ман зан мезанам. Оилааш бизана, оилаам кадагиам, бародарош ягонш бизана, худшон биёяд, о шавад. Фаҳмидӣ? Худаш бизана наметавонад. Фарқ чӣ? Охириш айхитай ку. Хонагиҳо ҳама подписаться кадагиам. Охириш айхитай ку. Акай Мансур, шумо чӣ гуфтанед? Иҷо ман медонам барои чӣ омадагӣ. Шумо вообще гив, хеле гив, хеле кам нест. Ира вино хире. Соф стейк хри омада. Хай бикунеш. А, чи аян сиёма. Телефонаш 10016 17. Соат 600 доллар. 10016 17. 1200 доллар. Прическаш чанд сумай? 100 доллар. Ками дар кам. Чанд сум мета? 10016 17 бародар. Ака Абдулло да чанд сум мета? Мумкин чанд сум пас мекунӣ? Оре, ман рост гап мардак боре. Ҳар риши прическа. Ҳар бори ки мерам пас 100 сом метам. 100 сум. Не, оли ҷамъш дорум. Оли. Оли вақти баъд 5 уже чанд шид? 1000 уже 2000 2000 доллар 100 сомон. Ин майкаш где-то я 2 ҳафта шида танаша. Ин футболка я 2 ҳафта шида танаша, ман гарантия метавонам, доказать кам метавонам. Фери яблочника дига шудесан. Лимон мекард, мери чи сухта гархез. Сабз мешавад, ка? Не, бо мят нишам зура, мят тамиз. Ва, хундак мехӯрад. Ора, оли вақти Ма даст меди шудагим фери қадим. Фери омад. Бо ромис меди чи ромис? Хеле? Ин қаймешуне тари хеле сахт айку. Қаймеш мекунам, хеле ман лоима кардам, я бо. Ҳам духтаро ба фери мешута бошам. Мошон айку ялтырас мекунад. Мумкин масла кардӣ сара дар кисаи. Ма кардагим. Баъд мӯи сарих. Матрица мекунам. Репейни масла да бисёр чиза истифода бурдагим. Ин ҳам я 07 дорад дар таво таъриф. Не, зура, ман дидамш. Рафтам 07 ша дидам. Дама тарои кам буга чанд будака? 07 хушрӯй. 07 хушрӯй. Эмон ин чи Ҳалим айку 222. Я са 60 мега рафтадам бо гузаштум. Ҳамун система. Ин раҳои ёра бинам 07 айку дилит месза ки давҷа. Гидралика кондиционер ба. Э бача, кондиционер дорам мегум. Гидралика каги. Э, шамоли бад чи рафт тарафуш. Аз давом шабо нишон медиҳем. Айфон агар духтар бурд чӣ гап мешавад? Якта ина я чехол, я ламинат, я наушники дига ман мехарам. Я интернет, я моҳай дига инои ма. Ина. Э бача, э бача, бро, бро. Зарятяк шайдам, э бача, хуша. Хуша, хуша. Я брелок. Ай ту чи ай? Як шапалоқ хайной ма. Мере бачо. Бародаро диим айфона ина ма. Ман ҷой да бишинам, фақат ставка мехезам. Фақат масала духтаро қати гап мезанӣ ки касе. Не, охи барои чӣ? Барои чӣ ки мужико кор мекунад, мужико нуждаться чиз надорад. Кор мекунад. О, ҳастай тамом. Худат соҳиби аккаунти не ки соҳиби гив нести ҳозир. Гив саломату сарбаланд бошӣ. Ҳамин корҳои турам хела эффект метава чакода, яъне смысли интернет ромаданшон пайдо мешавад ва ҳамин чизо метавонанд ки чтобы просмотрҳои дигарро хезонанд. Ки вай медонад ки баъди ҳамин гиви барон, баъди гиви чиш хамераш, ман як чиро анализ додам. Подписаться кардана сар кардан уже. Бо баъди гиви мустангаш уже результатҳо ай 50 боло шид. Аввал 50 мегуфтӣ, ваҳ буд. Не, ман просто гуфтесам ки яъне вақте дидан ки ҳамун чизоро қабул кардан ку, ва уже халқ сар кард подписаться кардан. Сари хабар. 28409 28409 бачако. Боз мебинем ки мебарад. Угадан мелодия кадяка. Рӯз сиёр чорум панҷум рӯз нестаи. Охи ту минени надорӣ. Наҷибулло. Наҷибул 0. Наҷибулло. 28409. Наҷибул 0. Shift минус. Shift минус 04. Набровардиш ку? Наҷибул. Наҷибул. Shift минус 04, хеле дуруст навиштем. Блокш накардагӣ? Блокш кардагӣ, вероятно всего. Так, телефон блокаги. И касе аккуратно бемаъни кардагӣ. Телефон дишеб за. Вероятно всего и кадме аст. Сағира шунгу ҳа. Агар на блокш кардагӣ боши намеброраш. Э, ман хато навиштам, Наҷубул навиштам. Блок кардагӣ бошад. Не, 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 нишон бите амра. Я бор экрана телефона нишон бите. Аккаунт маҳкама. Ино. И видео барои вай ки чтобы ягон лишний гап набоша. Короче, номерош саломш рӯй кар. Олбей. Подписчикош маълум нест чанд каса подписаться карда. Я бор общий подписчикош чанд каса? 745 каса. Чӣ кор мекунед ира? Аккаунт маҳкама. Ира як кор карда мешава. Ҳеҷ кор карда намешава. Подписаться мекунӣ, баъд ӯ кай ки қабул кунад. Зангш мезанем, мегем ҳуй. Может, я бор просто мо бояд бифаҳмем кухи. И эксперт по гивам, так как аввалин гива гивер нест. Гивер. Номерош занг мезанем. Биё, телефон занг закардӣ шуд. Аввалин гивам бародар кардаги 0,99 монда буди. Барои ҳамои суханаш вазн дорад. Бем ку суханаш вазн дорад. 0,99 шавад. Агар ҳамин телефон набардора, коз мо аниқ карда наметавонем чанд каза подписаться карда. Бардора хуш не, мани маҳкама, коз абудра мумкин подписаться. Телефони май? Ин ном рӯй карда, значит подписаться карда, бефоида рӯй намекунад. Ино яка кухня дора, наздика боша ба наздикиҳо проекти тоҷикон фуда ӯй мекунад ва ҳар обед ман ҷада. Ҳамин закрити ҳамра чӣ гуфтани този ҳамра чӣ кунем? Хай беоса мерам. Не, чӣ гуфтани ин темада? Ин закрити биё. Бародаро, навардошт, профилш маҳкама. Навардошт, всё. Мерем. Барои чӣ ки ака, як чиз ҳам дар номерош занг задем, ҳам дар инстаграм занг задем. Ахир ҳам дихта мезанаш чӣ? Як чизи оддӣ. Ахир дихта мезанаш чӣ? Ака, Як чизи оддӣ мегӯям, просто ҳама қадар мардуме ки дар эфир аст, ғайри ё одамое ҳастанд, ҳамин публикатсияро тамошо мекунанд, ҳар як инсон ба умед подписатсия карда. Мо бояд ба факту далел ҳамун инсон да битем ки мегем ака ҳақиқатан да тиаса чӣ додам. Боз мо и 700 каза кардаги қабул мекирава ки накарда бошад дар подписчикои. Профилаш маҳкам буд. Маҳкамиш бо то занг задем, телефонро нагирифт. Занг зад. Ира маҳкам кун. Бубрай ҷа. Браузер будрай на. На браузер. Дальше топте. Ози профилаш маҳкам намебуд, бародаро. Ози профилаш маҳкам намебуд, мо мефаҳмидем ки чанд каса подпис накун мода. Усё телефоншам ки намевардошт, мо падаркам не ки сабабе ки профилаш маҳкам ае бо мо хотир дидем, занг зем навардошт. Ай сад пабетелам. И пабетел. Ина бо барои шафо. 56 гив 7645 нафар иштирок дорад. 7645 нафар 48404 нафар иштирок кардагианд. Ва Сигун мара дувно бризеса. Барон авизи битен ай. Нагу нагу и хели бародар. Эй яр замтариш кам хӯрид. Кам та чӣ шида аге? Э сахта. 5 4 эй братан, ина барои ту ман пас шам. Тамом биё буро. 3244. Не бро. 3244. Боз нишон медиҳем ки. Дар киҷои брат? Насрин хубай? Табрик мекунем, айфон бриди, айфон XR бриди брат. Чӣ гуфтани инами ҷанам победит инам прямо эфир бо видео чӣ гуфтани? Честнигишта чӣ гуфтани рӯи худо? Ошо чава братҷон, мо эфира мегзаронем, баъд бо насиб боша зангит мезанем, телефонҳои ягон шиноста мекунӣ мегираш. Ин ҳаминҷа эфир да ина ҳама кас ҳама тра мешиносам. Салом алейкум, абхелия чия ина бугу барои ки Москвара киҷош да кор мекунӣ? Хай нами айфон ина бриди. Ошо чава братҷон, ало нигаҳбону табрик. Хоб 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 хоб. Ина диди ҳами краб. Ҷиқандаи навбатӣ бародармон номи че брат? Сафарбек. Дар бораи ҳамин сигун гап зана, худаш гап зана. И ҳамсоя, и ҳам иштирок дора худаш, яки худаш. Худат бизани чикор мекунӣ? Намегириш, а? Ҳамин чиза чӣ гуфтам? Ҳамин зади нагириш, мардак борежи. Не бизана наметемиш, ҳамин ҷо. Бизана наметемиш. Барои бародарон ин ки наметем ту. Ҳай, фората худа, дили худ ман кам. Ира ягон кас намешнозад, аз сигун қачовардагия. Чилика бинем. Любой хел чихидеса, хеле форидеса. Дар як секунд 4 чиликак мезана. Ҳисоб карда. Номероро гуфтем зур шуда. 28733. 773. И чорум зеба. Не биё ака дор. Не, не, кам 28773 брид. Ё ранги ҳамун чиён? Ай тирма меброян гу. Ман кайна дихта зад. Даман назад. Ба худо майли. Ман чихол пихолиша ман мехарам. Раунд, раунд, раунд. Раунд. Не ки ира дар кор нестай видео вызов кардану. Ҳама бо бинем ку ақаллан подписка Не худша нишонам натамешавад. Не овоз шам. Не овоз шам. Ва дигар духтарако намекунанд иштирок. Нуқта Shift 17 А И а А Л Л Л. Л ай. Л 17. Л майда. Точка Shift минус. Я тестер хундаги ма. Мусулманка, мусулманка, нуқта, Shift, аму и набошад? Эла, эла. 17 задам, 7 албе. 8000 одам чикор мекунӣ? 8000 дар байни 8000 одам як сухани бародарои чот ки мекунам, вале амра яъне бардор баргардам. Кубе. Пешай интихоб карда. Аккаунт ча кард? И бача 132 кас. Хати 133. Не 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 қабул барои ҳар кас. Ҳам мумкин ҳозир уже отписаться кардан сар кардаса. Ами 120 боло. Барои ҳар кас ҳар хел нишон метаҳад. Юсуф, ами ай не не аксессуар шоп. А ё уже отписаться кардян. Тамом раунд. Салом алейкум. Чхели брат? Коро чхела дар гиҷоӣ? Москвара гиҷошда? Та айфон биридӣ муборак шавад дода. Ҳамин чиза чӣ гуфтани хита нишон бите брат, хита нишон бите. Кия ҳам бачаҳоро нишон бите, ҳамаша бугу гап зана, ҳамаша фарёд ки гап зана. Шумо чӣ гуфтан ин масъалада? Ё бля 6 моҳ аввали гирифтагӣ нестан, нигоҳ кун. Ошу чавад додарҷон, ошу чавад, баъд эфир зангит мезанам. Хоб. Хоб. Хоб, Москва. Рафтем биё BMW. Хоб. Чанд ҳазор ши? Ҳам BMW ра биё. Тамом, 8 гуфтагӣ. Тамом, мали, мали. Бародаро. Бачако грин карта пур кунед. Дар байни ҳами 8000 одам як сухани мардакӣ мегӯм. Аввалан шукронаи орому осудагӣ ҳамин сарзамин, шукронаи давлату миллат ки мо омадем сарҷам фикри ягон чира накарда, озод гузарондесем. Ба номи Парвардигор ҳам қадар мардбачанҷ шудагиа. Агар ҳамин мошина ака ай Помир бира заправкаш дар калаи ма, ай Хуҷанда бира заправкаш дар калаи ма, ай любой ҷо бира заправкаш дар калаи ма то дар дари хонаша. Ассалому алайкум. Раиси ассотсиатсияи блогерон ва вайнерон Тоҷикистон. Ҳала ман як чиз мегӯм. Акай баха омад. Салом алейкум. Шот справкаш тани майна. Бародаро, раиси ассотсиатсия. Салом намекунӣ. Акай баха омад. Гӯш кунед. Акай баха ҷиқидан мегирад, баъди акай баха сигун маълумаш мекунад. Бо чанд карди ака биши биҷа. Ема BMW-ра меҷухтам. Биё BMW ака. Биё. Ина. И гази BMW-ра гуфтеса меҷиқидам. Ина мардак бури кадом мизад, заправкаш дар калаи. Акай баха. Биё ака. Ҳама чиша диди баъд баробар ти ба кала гирифтеста. Акай баха биши. Чиша ба кала гирифтӣ? Ма шот справка, шот справка. Ҳамаша ман худам мекунам, худам ғам натен, биё акай баха биҷа. Биё рафтем. Каки чӣ карди ака? Бас карди баъд бо дальше сигун. Пожелания хита. Зал будем, а нам зал шашка даем, а кор мегарам. Победители BMW. Бахдо, кадоме бира шири модараш ҳалол. Агар айраи дур биям меҳмондоришам мекунем. Бишинам шашка зана бира. Сета. Боз я сифри хшу бигирам. На чанд қари меҷиқа. Манам дар ҳам қави генератор задагим ку ягон бор чора қам омада. Ягон бор. Чанд бор омада замин чора қам. Айна се у конуш се омада буд се рақама. Ман дар як айта буд, айта се рақама. Бародаро, сигун гап зад. Бародаро, ман ҳамҷа худам бе ягон чиз хес сразу бе минуту бе чиқпуқ. Ман худам кай ки манаш кам ҷоҷа павител мегира иҷа мошина. Ман тордиқилам ака ай кангир тамом короче ҳамин мардак бура ҳамин ай қирғанам буга ку я бак бензин ман худам мезанам. Я бак 70 литр мерава 80 та мерава. Не пробивать мекунад. Телефон мекунад. ПТК шава брора. Медали тилло муборак шавад. Муборак шумо да муборак шавад. И чандумин медал аёзи? Валай мегирам рафтам. Инами сигун чанд харид кардаса ҷикидеса иҷа. Барона дисквалификатсия кардагане ка баромад мекард. Бародаро я бор хаб кунед ки аз тарафи ассотсиатсияи блогерон мегирам, мошина мегирам. Стоп. Валай яки бигам қадам зур меша. Биё рафтем. Се рақама 843. 843. Якум рӯзда. Якум соат. Я баъди Наврӯз реклама кардем. Не, ӯ баъд кардем. Замирова Парвина. Телефон амир. Ана ки худо бардораву. 5 минут вақт додаги соҳиби мошин шад. 5 минут агар гап не. Мошине. Мара як гала бридаги. Замирова Парвина. Аксессуаро. Не кам BMW духчазе дора. 167 каса подписка. Номерош пешинааш да аста. Аввал дар Россия. Россия. WhatsApp не? Ё ки худша салом рӯи кавало личкашта. Ози ози. Чаку асабе ки мо камтар сарсма шудем. 843 не 28843 бу чанд дакем Парвина бромад уна будай бо 843 ра ёфтем терпения. Вале я бародарай У даҳ кас дар бозор нихия қурбони. У 10 кас да подписаться карда бароям вай отменить кардем дальше сигун. Яки бизанам. Сигун я савол барои чи ту победителя выбор кесте? Ҳаминҷа сабаби выбор кардан чие? Бугу гап. Чикораи ту хидами? Ай мардум ара бисёр меган, ам ту ё зиҷа я 70% тараф ҳам вилоят Хатлон медонӣ. Меган ам рост нест сесу бароям сар ма вайрон мешавам. Ам мегум бароям як қирғани бизана. Бароям ҷихтем биё. Рафтем биё. 1604. 1601. Оги ҳамун партофтем видео 1601. Номерои телефон шуда. Инстаграм номерои телефонш ҳаст. Магазини че? Чиба? Салом алейк, ака сози хубӣ? Акаҷон инстаграмат бидро илтимос. Ғолибам инстаграмат бидро. Инстаграмат бидро ака, инстаграмат бидро мошин бридаги занг зест. Баҷо. Ман съёмка дорам. Беягон ташвиш. Любой чи ҳам шава мо съёмка дорем. Бичаспарам съёмкарам се боира мепартоим барои дакаса. Аввал намирам бардош салом алейкум. Соз шид? Ина. Я бор бибин ака номаш чанда чи хеле биё ку? 1601. 1601. Номаш? Номаш? Я бор га браузера бин. Салом бровар занг бизан. 1601. 1601 битавой 2021. И блог мондаги ба фикр. Битавой 2021. Тамом дуруст. Салом алейкум. Рӯпарӯи рӯшанӣ чанд касе ҳастен ҳамата нишон бите? Айдиҷое бачо? Айҷиликул? Хатлон. И ҳамисо бай бензин шама мерезам ака. Бензин тана мереза Айҷиликул ҳаму қабачора бугу мошини БМВ-ра бриди брат. Чӣ гуфтан ина прямо эфир да илтимос. Честно хушру гап за ман тура мешносам. Ина победителя сигун гирифтагӣ выбор карде ман. Қасам нахӯрда гап занӣ. Раис рост мезанад. Ҳамаам ами ҷуро чӣ гуфтан ян? Ҷуро, ҷуро. Илтимос ака, як минут ами. Бачора нишо, бачора. Бачаҳо чӣ гуфтанӣ? ما به نمره دا زنگ بزنم بردار نمیای؟ اکا اینترنت چسبید نمره نشون داده من حسابا اکانت دا نمرش مونده. تو چی گفتن این نشاطی همی بردی ماشین؟ همه بچه ها را همه که بیا بگو یا اکپاش بیا بگو تشکیلش دما بنزیش رو میده همون جورات همون جورات همشه من روزی ماشین سپاری را انیق میکنم بگی بیا فهمیدی برا همشه بگی بیا تشکیلش اکای سعید میکنم بکی بنزینش سیگون میرزه. خداوند نگهبانت آشی جانت شود نمی افیر ده همه کسا زنده باشی برات کامی تلفن میکنه وردار قطیش گبزه کامی در اینستاگرامت مینویسه قطیش گبزه من روز شب میگم بیا ماشین بگی برات تجربه. خب خب خدا نگهبانت. خب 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 داک خب خید که پروستا قطی کنتوش درای اصال گشته ترین تلفن سگنه ماشین بردی. برادرای عزیز خدا قسم با قسم خوردی میباشید من قسم تمام برادرها این نمی شویدی همه نمی اکودا پابتلا را معلوم کرد دیگه کدام ولی اوشی جان شود کدام که نبودی ما دیگه همچو داور همچو شوید شما چی گفتن که یک یک تا گپ زنم بعد چی گفتنی تو پابتل ماشین باید بینم وقتا چس نگذشت بردارا هم آدم بردگی در آش شود بنزین اشت ما اینا اینا سعید بردار ده تشکیلش هم اوب تمونامو را میگیرن میان کراچی یود همین جان این همه آدم های چس کش میشود بالا پایین کالخوزوبود او ما گفتم کو همه قرغم بزنن ما یا باز بنزین ما پدرکش میکنم ناحیه دوستی ناحیه دوستی نه دوستی پنجه تو چی گفتنی براد؟ جلالدین رومی نه وای کوبش نیست عبدالرحمن جون میاد من یک گپ میگم من میدونم که الان کوسو من ویدیو رو پاس یک گپ تو میگم خیلی دل جگر من نخرید التماس بیو نخی اشتراک اینم جمع من یکم کسی نه اکای سعید من همش دوست اکای سیگون من هست اکای غلی اکای یوسف اکای منصور دیگه برای دیسه من یکم چی خیلی بگو که فاند فرد نه چشمی خودم قطعی دیدم الله تو سر چشم بزرگه دیدم حق را شما 100% کدام که نقد پیتی زده رو بیا بوشی تماشا کرد اول چه یکم کسی ترایش نمیگه تمام جانم تمام جانم زنده باشین آباد باشین الله نگهبانتون. خب خب خدا نگهبان خب بگیره چه سخت میکنی ما گیوی غالی با انجام رسوندیم نسیکا باشه نواز ستوریز میکنم. برادرها یک بار دیگه سلام علیکم. کدامیتون بریدین کدامی که در همین گیری ما صاحب آیفون شد کدامی که صاحب برادرها کدامی که صاحب ماشین شد در همین افیر امروزه ما کدامی که صاحب آیفون شد روز 28 روز 28 همه در لیچکاتون می نویسم زنگ میزنم برادرها بیاین با ویدیو میکنم سیمکا میکنم پابدیتل ماشین همه جوات همه رفقات تبیگ حساب اکای سعید باکی دیگه چای حساب ژیوی اکا در نام الله بمرم بهوده بزرگ چی بهد بزرگ با الله قسم یکم پابدیتل ماشین اکای غالب ما بدم او 10 کزا подписаться карда بوده کو ما بدم به عقلی خودم که همه دا подписаться کردگی نبودم. نگاه در گیوی سینو наушник برید در گیوی ما تلفن وای بریدگه اینا در گیوی ما تلفن پلفون یا تلفن و بریدگه یا наушник ما اینم بنی چند страничка داره این بچه اینمی این короче گیوره اینمی یا گیو زنای در گیوی ما د چی بریده یا چی наушник یا چی تلفن در سینو наушник در این ماشین برید یک ده کز زکات ندادین شکونه. Инам хеле. Хай, саломату сарбаланд бошед. 2-0 бой додем. Оли якм минута буд ку. Пурто гирон, телевизора гирон. Хай, мо рафтем бозӣ.